салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, якте лайка мезанӣ, подписатсия фаромӯш намкунед бародарҷоно. ҳамин якте лайка даряк надортам, ҳамту зента ашмо ҳичи намбарава бародаро. ана бародаро ҳамин акоманда якта боғи фурӯшиҷон будааст. 75 сотиқ 100 бех дарахташай, дарахти зардолушай плюс себошай, себои хушро моҳузи ҳамчи сёмка нишон медиҳам. бо манин вақти зардолуба онда мештаги ҷошай тайбончата хоначашки шароитошай, масъалаи обаш бемалол 24 соат ҳама вақт обтагашки мегузарад. ман даҷе обашай ҳозир ман бурда бо саргоҳӣ нишон медиҳам бародаро. дарахтош сортош абрикос, шишахурмоӣ, бобоӣ, ҳамин хел сортош дарахтош 15 сола 20 сола мехел дарахтои нағз айни ҳосилтиш ҳозир. ана инҷа боғ дар чилгазӣ, дар ганҷак мегӯем, дар ганҷак. ана ман шумо ба явор себоша нишон медиҳам. ин себо ҳай хайку себо вақташ гузашт, бо тагош ба рехтигош диги себош голдин. ман тагош мегирам. себои голдини смаренкою себои ваҳошай мана бародаро. мана себо ҳай бародаро. себош нағз. себо мана голдин себоша як бисбех бо ин атагишам вондагиёша ман гитдидасям. гринсаш пурра ҷудо. себош отдельно. не бисбехми сибехми себашай. себош отдельно. ана зардолҳош пурра отдельно. ана ин обаш ҳама вақт обашай. ҳамин латоканда ҳама вақт обашай. ана латокаш гуфти соҳибаш ки 24 соат обашай вешна. ана офурд омадааст 24 соат обашай. ҳамин даҳнаи маҳкам кунӣ омидорад. масъалаи раш аними ра кӯча ҷои нағзанда сари кӯча ҳамту медораи кӯча ягон хел одамои раш ба даромада мушоҳид кунам хел гапу кораш не. заминаш чире заминаш гузаштан замба не. инҷа ра манам инҷа заминашон. ана бародаро нархаш 1.5 миллион нархаш. ана кун урус ба савдо намешавад, тоҷик ба савдо карда мегирем бародаро. фақат одамо урус бам гӯед мегӯянд нархша. ман нархшам ту 1.5 миллион мегӯям. омада курс ба нигоҳ кард тоҷикро метитам, урус ба савдо не. ман светаш бемалол, света ҳай. свет гузаштагӣ, об гузаштагӣ, ин документални собствени ягон хел ва яшне қоидави карагӣ мебитон аноматон бурона метиҳанд тамом. ягон хел камбудиш мани ра инҷа сари ра мани кӯча мани дани замин ягон хел камбудиш нест. обашай, светашай, хонашай, тамоми шароиташки. барои дастгириҳо якҷон ташаккур. якти лайка мезанем, подписатсия фаромӯш накунем. подписатсия кунем, ҳар рӯзи хабарҳои нав аммо гита мегиртам. подписатсия Сола Исмоилов канал ба даромада якти ам сурхаки подписатсия нест ки зек кунтам ҳар видеои нав ба нав мерад шумо. раҳмат, худотон эҳтиёт кунтам. барори коргароба миннатдор барои дастгирӣ ҳамеша.